имрӯзҳо дар назди марказ бахши табобати ҷойибазкунанда мисол амал карда истодааст, ки як зумра мисол шахсиятҳое, ки бо маводи нашадор мисол гирифтор шудану таи солҳои охир мисол аз муолиҷаи мо он қадар самаранок нест нисбати онҳо, ё ки якчанд маротиба муолиҷа мекунанд, ҳамзамон онҳо гирифтори бемориҳои ҳамрадифанд, онҳо ба табобат ҷойибазкунанда фаро гирифта мешаванд. дар баробари ин дар назди вазорати тандурустӣ ва ҳизби иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон маркази барқароркунии тиббии иҷтимоӣ шахсиятҳое, ки гирифтори беморӣ нашавандиянд, кор ва фаъолият мекунад, ки бисёри ҷавонона баъди он ки ё ки беморона баъди муолиҷае ки дар назди маркази мо мегиранд, мо ба офиятбахшӣ бо мақсади офиятбахшӣ ба ин марказ мефиристонем ва онҳо аз барномаҳои офиятбахшии ин марказ бархурдор мегарданд, ки ин ҳам як роҳи баланд бардоштани самаранокии муолиҷаи нашавандӣ мешавад. вақте ки дар бораи мисол сатҳи зиндагии шахсиятҳое, ки ба маводи нашадор даст мезананд ё ки истеъмол мекунанд гап мезанем, ман ҳамина қайд карданӣ ҳастам, ки ҳам аз ҳисоби дороҳо ҳаст шахсиятҳое, ки яъне аз ҳисоби мисол чӣ мегӯянд, мисол ба гурӯҳҳои дорои ҷомеа қуш мешаванд, аз ин ҳисоб ҳам ҳаст, аз ҳисоби шахсиятҳои камбизоат ҳам ҳаст, яъне аз оилаҳои камбизоат ҳам ба ин беморӣ дучор мешаванд. ин пеш аз ҳама чӣ хеле ки ман гуфтам, инҷа роли асосира ҳамон назорати иҷтимоӣ мебозад. фарқ надорад, ки дар кисаи ҳамон бача чӣ қадар пул аст, агар вай зери назорати калонсолон бошад, зери назорати падару модар бошад, дар мактаб зери назорат бошад, вақте ки дар донишкада мехонад зери назорат бошад, ҳамон пула вай ба як амали дуруст сарф мекунад, на ин ки ба амали номатлуби нашавандӣ. мутаассифона ҳаст ҳолатҳое, ки баъзе ҷавонон баъди муолиҷа бори дуюм ба суистеъмоли маводи нашадор даст мезананд. ин пеш аз ҳама аз ҳамин вобастагӣ дорад, ки ҷавон баъди муолиҷа дар маркази наркологӣ ба кадом муҳит меғалтад. агар вай аз ин ҷа баромада бо ба ҳамон муҳити пешина, яъне бо ҳамон ҷурое, ки пеш доду гирифт дошт, бо ҳамон ҷурое, ки сару кор дошт, ё ки ҳамон муҳите, ки дар он ҷо суистеъмоли маводи нашадор ҳаст, ин муҳит зери назорати мисол калонсолон нест, ё агар ба ҳамин муҳит гашта равад, оила ин ҷавона зери назорат нагирад, унҷа дастрасии маводи нашадор бошад, албатта ин шахсият, ки дар ҳаёти худ як бор аз ҳамин суистеъмол вобаста буд, аз маводи нашадор вобаста аст, боз ба ҳамин муҳит баргаштанаш мумкин аст. ва ин ҳолатҳо ҳам мо мебинем, ки баъзи онҳо давраи маротиби дуюм ва сеюм ба маркази мо муроҷиат мекунанд. бо назардошти ҳамин ҳам мо чӣ хеле ки гуфтам ман пештар дар назди вазорати тандурустӣ мисол маркази офиятбахшии нашавандона мо ташкил кардем, ки ҳамин зумра ҷавонон баъди гирифтани муолиҷа аз мисол дар маркази мо ба маркази офиятбахшӣ, яъне маркази реабилитатсия мегӯянд, ба онҷа мо уно мефиристем ва онҷа аз офиятбахшии тиббии иҷтимоӣ бар зидди нашавандӣ инҳо мегузаранд.